ҳамватанони азиз, аз фурсати муносиб истифода бурда тамоми мардуми Тоҷикистонро бо фарорасии иди баҳор аз самимӣ табрик мегӯм. барои шумо беҳтарин рӯзиҳои зиндагиро таманно дорам. бигзор ки мегӯяд соле ки накус аз баҳораш вайдост. бигзор ки баҳори мо, соли мо беҳтарин бошад барои миллати тоҷика. ин наворе ки имрӯз дина дидем, як навора рости гап мо ҳам камтар хиҷолат кашидем, камтар таъби мо ҳам хира шид. баромаде ки кадом як аз минтақаи Кӯлоб эшони сатор ҳамин Тоҷикистоне ки хеле зиндагӣ мекардӣ, Тоҷикистона хуб дида будӣ. пеш аз оное ки шумо баромад мекунед, як бор фикр кунед ки чӣ мегӯед. тарзи баромадтона хитона камкам ҳурмат кунед. нисбати ҳамин мардуме ки рӯзҳои бадтари надида буд, нисбати шумо ҳақ надоштед ту гап занед. ҳазор раҳмат ба ҳам падару модаро, ҳам бародарое ки ҳамин рӯзҳоро ҳаст кардан, сулҳу сало кардан. ҳамаи бигем иҷозатҳо буд, ҳар ду тараф якдигарро бахшиш кардан. чӣ корҳое нашид, ҳамаи мардум шиш дид. имрӯз шумо ҳақ надоштед ки нисбати ҳамун фронти халқиву нисбати мардуми шарифи Кӯлоб ихел баромад кунед. барои ман илтимос мекардам ки ҳар ҷое баромад мекунед, якумшон гаптона қоида гап занед, дигимаш ки ёд бигиред тарзи гапзанитона. ҳамин буд, ҳамин корҳо буд, ҳамин миллат 3 моҳ беҳукуматӣ шид, 200 000 якдигар кишиден. ҳам шумо ҳамун мардумен, дигар ягон мардуми дигар нестем. ба ҳамин хотире ки биен ҳамин ватантона ба хотири ояндаи миллат ҳамун ҷавонон ободӣ кунед. фикр мекунед баромадҳои худат ягон чӣ надоред, мардуми Кӯлобро ба ихтиёри сарша гарак накунед. мардуми Кӯлоб ҳамаша мефаҳмад кира ҳурмат кунад, кира чӣ кор кунад. хеле мешавад камбуди ҳамаи давлатҳои абарқадратҳои динӯда ҳастанд. чаро бояд Тоҷикистон набошад? чӣ беҷоша намегӯем? мисол мегирем ду зархаридое ки аз хориҷан шуморо ика чӣ мекунанд, ту шумо фирефтаи о нашед. ба ҳамин хотир илтимос мекардем, кадомет ки баромад мекунед хитармат ки гапҳои ношоиста нисбат давлату ҳукумат нисбати ин миллат нагӯед. ба хотири ин миллат, барои хотири сулҳи имрӯзина мо даҳо ҳазори ароғмона спордем, аскармона спордем ки мо гуфтем гап нест. то ҳозира дуо мекунем ки ҳамин сулҳи салои Тоҷикистони абадӣ бошад. гап корда нест, гап ягон чиза нест. тинҷӣ боша ҳам гирга пожнон мета, ризқ рӯзӣ ҳам ҳаст, ягон кас ҳеҷ чиз наметарса, ӯ шумои метарсед. ҳам номардо шумоин, ҳарчи дар назари одамо дорен. имрӯзи мардума инқадар бераҳан накунед. мардуми шарифи Кӯлоб ба ин қадар, мардуми шарифи Кӯлоб бузурга ҳеҷ вақт ин коро намерава, ин намекуна ин корам. бин мачитҳои худои ҳамаи ҷо ҳаст. ҳамира бона кардау ҳар ҷое баромад мекунем, бакитона программа кардау мачитҳои тарият. о қарор бесед одам дар мачит хонаи худо дохил, дигар ғайбати як каса намекард. шумо ба дараҷае шед ки ҳамаи намуди одамгаритон биромадед бирафтед. дигар датруни каду аз он метен, датруни тарбузи харбуз чӣ кораехтон вообще? хеле бад. иншолло ҳамун азолат сабрат намҷо бутем, мо ҳар куҷода мерем, аз он мегӯем даҳан пеши худ монай, даҳантона пеши хитон бигиред. ман ка илтимос мекунем, ба шумо муроҷиат мекунем, илтимос мегӯед дар шахсияти миллат нарасед, миллата накунед, хеле ҷобаҷо накунед, иҷагӣ уҷагӣ накунед. миллати шарифи Кӯлоб ҳам беҳтарин фарзандои хуб дора. рӯзҳои беҳтарин буд, ҳамин мардум фарзандои беҳтарин шаҳид даст дод. касе ки ҳамин сулҳи салои Тоҷикистонро вайрон мекунад, бифаҳмад ки дар ҳар ҷое бошад ҷавоб мега пеши ҳамин миллат, пеши ҳамин таърихи миллат ҷавоб мега.